қадами қурбон ки бештар бо иҷрои тарона ва рафторҳои аҷибаш дар шабакаҳои интернетӣ маъруф аст, дар бистари беморӣ қарор дошта ба кӯмаки ҳаводорон ва афроди хайрхоҳ муҳтоҷ шудааст. зеро ӯ 4 моҳ мешавад ки дар бистари беморист ва табибон бошад давои дарди ӯро наёфта истодаанд. сароянда аз суҳбат бо ҳайати гурӯҳи ҳаҷвии арабшоҳ ки ба аёдаташ рафтанд, аз дарди ҷонкоҳи қисмати рости шикам шикоят мекунад. ҳамсари сароянда дар суҳбат гуфтааст, ки қадами қурбон тавсия шудааст барои муайян кардани беморӣ ва муолиҷа ба духтурони хориҷӣ муроҷиат кунанд. барои ин маблағи лозим аст, ки оилаи ин ҳунарманд надоранд. ҳамсари сароянда боз мегӯяд, ки вазъияташон бисёр мушкил аст. 4 моҳ боз қанди сафедро надидаанду нонро дар чой тарк карда мехӯранд. қадами қурбон боз аз он гила мекунад, ки вақте соз буду маҳфилҳои мардумро гарм мекард, гирду атрофаш пур аз дӯстон ва ҳаводоронаш буданд. ҳоло ки чанд моҳ мешавад дар бистари беморист, касе суроғашро намегирад. мо аз даргоҳи худо дуо мекунем, ки ба шумо тансиҳатӣ ва шифои комилу оҷилро насиб кунад. мо ҳамеша дуогӯи шумо ҳастем.